дар рӯзи истиқлоли Қирғизистон саҳнаи марказӣ дар ихтиёри занон аст, вале дар ин ҷумҳурии Осиёи марказӣ ки бо арӯсрабоӣ, издивоҷҳои бармаҳал ва хушунати хонаводагӣ рӯбарӯ мебошад, садои зан баланд нест. ҷавонтарин вакили мардумии Қирғизистон Аида Қосималиеваи 33 сола тасмим гирифтааст ки ин ҳолро тағйир диҳад. арӯсрабоӣ мушкили бузурги Қирғизистон аст. Бисёриҳо онро анъана меноманд, вале ин одамрабоӣ асту халос. дар суҳбат бо бунёди Томсон Рейтерс Қосималиева гуфт, аксари қонунҳое ки ҳимояти занро кафолат медиҳанд маҳз аз сӯи занон матраҳ шуданд, на мардон. мардон ҳеҷ гоҳ дар фикри хушунати хонаводагӣ намешаванд. баръакс, онҳо аз бисёрзанӣ пуштивонӣ хоҳанд кард. ба қавли аксари мардон, зан мушкиле надорад ва бояд дар хона шинад. соли 2013 дар Қирғизистон қонуне тасвиб шуд ки муҷозоти масъулони арӯсрабоиро мадди назар дорад, вале наворҳои саршор дар шабакаҳои иҷтимоӣ гувоҳи он аст, ки арӯсрабоӣ ҳамоно идома дорад ва бар илова арӯсрабоиён ин амали зишти худро бидуни хавфе намоиш медиҳанд. бунёди аҳолии Созмони Милали Муттаҳид тахмин мекунад, ки наздики 20% духтарон анъанаи аллакачӯ ё худ арӯсрабоиро аз сар мегузаронанд. Созмони Милали Муттаҳид ҳамчунин аз издивоҷҳои бармаҳали ҷавонони Қирғизистон нигарон аст. онҳоро назди мулло бурда бо никоҳ кифоят мекунанд. вақте чизе рӯй доду онҳоро талоқ карданд, ин занон бе кафолате ё кӯмаке саргардон мешаванд. ин мушкили бузург аст. тибқи иттилои созмонҳои ҳомии ҳуқуқи зан тахминан 10% духтарони қирғиз қабл аз 18-солагӣ ба шавҳар мебароянд. аз ин ҷост ки бо ташаббуси Қосималиева дар моҳи ноябри соли 2016 парламаенти Қирғизистон ба муллоҳо дастур дод танҳо баъди дидани шаҳодатномаи издивоҷ дар идораи сабти номи ҳолати шаҳрвандӣ ё худ ЗАГС маросими никоҳи исломӣ доир намоянд. ин вакили мардумӣ умед дорад ки рӯзе барои курсии раёсатҷумҳурӣ талош хоҳад кард. Это будет нескромно, но я думаю, что я хочу, наверное, через 10... Я бы хотела попробовать. орзуи ин вакил шояд бепоя ҳам набошад, зеро дар давраи гузариши солҳои 2010-2012 раҳбари Қирғизистонро зан Роза Отунбоева бо муваффақият ба уҳда дошт.